омилҳои пешрафти амрико хеле зиёд ҳастанд, вале ки муҳимтарин омиле ки амрикоро ба қудрати ҷаҳонӣ ва ба гегемони ҷаҳонӣ табдил дод, бояд қонунҳое қабул шаванд ки фаъолияти ҳамин блогерҳоро ба танзим дарорад, ки имрӯз хеле нигаронкунанда аст. Дар асари ин ҷанг мо чӣ қадар зиёну зарар дидем, ҳодисаҳо бисёр ҷавонони худро аз даст додем, беному нишон гардиданд. Бояд ки ҷавонони худро нагузорем ки василаи истифодаи ҳамин гуна нерӯҳои аҳриманӣ шаванд. ҳазорсолаҳо қабл бузургони мо дар бораи арзиши чун ватан, дар бораи истиқлол сухан мегуфтанд. Шояд дар дунё ҳамин кишварҳое ки имрӯз ҳатто абарқудрат ҳастанд, ин кишварҳо вуҷуд надоштанд. Чӣ шуд ба ин миллате ки масалан қадимтар аз худи таърих аст? Суол гузорем ки омил чист, яъне ки сабабҳои асосии ҳамин гирифториҳо беибо, бешармона нисбат ба мансабдорони давлатӣ, нисбат ба шахсиятҳои шинохтаи кишвар ҳама таҳқирро раво мебинанд ва онҳо пӯшида нест ки аз ҷониби доираҳои махсус, аз ҷониби кишварҳои махсус ҳатто маблағгузорӣ мешаванд. Аз ҳамаси ҳам блогероне ки онҳо намедонам ба чунин корҳои ношоистаро амалӣ месозанд, қонунгузорӣ бояд муҷозот муқаррар кунад. Таҳоҷумҳо сол ба сол ба кишвари мо, ба Тоҷикистони мо дар ҳоли афзоиш аст. Ҳамин сифати миллат аз шабакаи иҷтимоӣ низ маълум кардан мумкин аст. ҳатто ҳамон ҷаҳолату таассубу хурофот низ дар фейсбук хеле ҳам зиёд аст. вале ки он қадар тарғиб намудааст, ҳатто аз ӯ вангаи тоҷик сохтааст. масалан нафароне ҳастанд ки барои фол дидан ё ки барои ҳалли мушкилоти иҷтимоию равонии худ муроҷиат мекунанд назди ҳамон нафар. Аммо нафароне ки масалан маро дашном доданд тариқи мессенҷер, нафароне буданд ки ва имрӯз мо ба таблиғоти ватандӯстӣ воқеан ҳам ниёз дорем. имрӯз намудам нафаре аз амрӯ ба ман дарафтод ки пардумони кишвари мо ягон нафар вакили ватандӯст надорад. ба мисли Жириновский баъзе истилоҳо, баъзе воҷаҳоро куллан хато менависем. Он ки бо забони лаҳҷавӣ, бо забони кӯча бозор дар сомонаи иҷтимоӣ менависему суҳбат меороем, ин бисёр дарднок аст. ин ҳатто гуфтан мумкин аст ки фоҷиаам ҳаст. таваҷҷӯҳ намошад, яъне ки дар сомонаи иҷтимоӣ агар аз худ дарак надиҳад беҳтар аст. зеро нафаре ки ақлу донишу заковат надорад, ба ғайр аз худро масалан шарманда кардан дигар ҳосиле ба бор намеорад. салом, дуруду бепоён ба шумо устоди азиз. мо суд мехоҳем ки атрофи мағзшӯӣ шудани ҷавонон дар интернет бо шумо як мусоҳиба анҷом диҳем. назари шумо дар ин маврид чист? худи мағзшӯӣ шудани ҷавонон имрӯз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ва интернет. ташаккур барои боварӣ ки маҳз интихоб намудед моро барои андешаҳо атрофи ҳамин мавзӯи воқеан ҳам мавзӯе ки имрӯз хеле нигаронкунанда аст. мо инак 31 сол аст ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар зиндагӣ мекунем ва дар ин даврон мо бисёр марҳилаҳои санҷишии таърихиро пушти сар кардем. ва ҳама маълум аст ки масалан Тоҷикистон ягона кишваре буд дар миёни кишварҳои пасушӯравӣ ки дар он ҷанги шаҳрвандӣ, ҷанги таъмилии шаҳрвандӣ ба вуқӯъ пайваст ва бар асари ин ҷанг мо чӣ қадар зиёну зарар дидем то ба имрӯз шояд аз ҷониби ягон пажӯҳишгоҳ ва ин ки коршинос ҳисоби дақиқ нашудааст. ва то ба имрӯз зиёни ин ҷангро эҳсос намудан мумкин аст. гарчанде ки мо бисёр марҳилаҳои санҷишии таърихиро пушти сар намудем, воқеан ҳам мушкилотҳои хеле зиёду сангинро пушти сар намудем ва хеле дастовардҳои зиёд ҳам ноил гардидем. ягон кишвар, ягон ҷомеа аз мушкилот барканор буда наметавонад ва имрӯз пеш аз ҳама вазифаи давлату ҳукумат ва ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ, хусусан ҳизби сиёсӣ аст ки
барои бартараф намудани анҳамин мушкилотҳо бояд кору фаъолият кунад. ва дар ҷаҳони имрӯза пӯшида нест ки махсушӯии ҷавонон дар бисёр кишварҳо, хусусан кишварҳое ки кишварҳои ҷаҳони сеюм мегӯянд, кишварҳое ки инак ба истиқлол расидаанду рӯ ба инкишоф овардаанду мехоҳанд ки дар ҳама самту соҳаҳо ба пешравиҳо ноил гарданд, чунин ҳолатҳо зиёд ба вуқӯъ мепайвандад. ва Тоҷикистони мо низ аз ин истисно нест ва мо ҳамин гуна фоҷиаҳоро, ҳамин гуна ҳодисаҳоро дар ҳаёти воқеии худ бисёр мушоҳида кардем. Масалан, ҷавонони мо имрӯз мутаассифона идея аз онҳо василаи истифодаи ҳамин нерӯҳо гардида буданд. худи агар ҳамин лоиҳаи давлати исломии Ироқу Шом ки аз ҷониби абарқудратҳо ин лоиҳа таъризӣ шуда буд, масалан чӣ қадар ҷавонони мо ба ҳамин лоиҳа ҷалб шуданд, чӣ қадар ҷавонони мо ба ҳамин кишварҳо рафтанд. Мо дар ин ҳодисаҳо бисёр ҷавонони худро аз даст додем, беному нишон гардиданд. Идея масалан то ба имрӯз ҳатто дар ҳамон муноқишаҳо дар кишварҳои мухталифи дунё сӯистифода мешаванд. ва муҳимтарин вазифаи тамоми ҷомеаи кишвар, ҳам мақомотҳои давлатӣ ва ҳам ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ имрӯз ман фикр мекунам аз он иборат аст ки мо бояд ки ҷавонони худро нагузорем ки василаи истифодаи ҳамин гуна нерӯҳои аҳриманӣ шаванд. ва мо пеш аз ҳама бояд ки ҳамин эҳсоси ватандӯстиро на ин ки дар забон, балки дар ҳаёти воқеӣ, дар зеҳну шуури ҷавонон бояд ки ҷой дода тавонем. Миллати тоҷик аз қадим, аз субгоҳи таърих ҳам агар гӯем хато намешавад, миллати ватандӯст буд. яъне ки ватандӯстӣ дар хуну мағзи миллати мо ҷой дорад. вақте ки масалан ҳазорсолаҳо қабл бузургони мо дар бораи арзиши чун ватан, дар бораи истиқлол сухан мегуфтанд, шояд дар дунё ҳамин кишварҳое ки имрӯз ҳатто абарқудрат ҳастанд, ин кишварҳо вуҷуд надоштанд. лекин чӣ шуд ба ин миллате ки масалан қадимтар аз худи таърих аст, миллате ки масалан ин қадар фарҳанги ғановатманд дорад, ин қадар адабиёти ҷаҳоншумул дорад, ин қадар масалан арзишҳои бисёр пурқимати маънавӣ дорад, масалан василаи истифодаи чунин нерӯҳо мешавад. мо бояд суол гузорем ки омил чист, яъне ки сабабҳои асосии ҳамин гирифториҳо, истифода гардидани ҷавонони мо дар чист. ман фикр мекунам ки заъфи донишҳои ҳам динӣ ва ҳам дунявии ҷавонони мо. ҳолон ки масалан дар таълимоти бузургони гузаштаи мо ҳатто мӯреро озор додан қобили қабул нест. ва шайх Муслимдин Саъдӣ Широзӣ мефармоянд ки майозор мӯре ки донакаш аст ки ӯ ҷон дораду ҷони ширин хуш аст. ва ҳамин адабиёти ғановатманди миллати тоҷик агар мо ба осори гузаштагонамон рӯ биёрем, ҳамеша инсонро ба роҳи рост, ба некӣ, ба накӯкорӣ, ба ҳалимӣ ва накӯтарин сифатҳои инсонӣ даъвату ҳидоят мекунад. вале чаро масалан миллате ки ин қадар адабиёти пурғановату ин қадар арзишҳои бузурги маънавӣ дорад, сӯистифода мешавад имрӯз дар чунин лоиҳаҳои ҷосусӣ. ва пӯшида нест ки ҷаҳоне ки мо дар он зиндагӣ мекунем ҷаҳони ихтилоф аст, ҷаҳони бархурди манфиатҳо аст, ҷаҳони бархурди тамаддунҳо аст. имрӯз хеле ҳам тағйир ёфтааст ва ҳамин тағйиротҳои глобалӣ имрӯз инсониятро водор месозад ки худро ба замона мутобиқ созад. ва имрӯз бояд ки мудирият низ вобаста ба таҳаввулотҳои ҷомеа, пайдо шудани муносибатҳои нави ҷамъиятӣ бояд ки ҳамеша дар ислоҳ бошад. дар ҳамин самти интернет, махсусан шабакаҳои иҷтимоӣ, ба назари шумо чӣ гуна мудирият мешавад? оё мудирият мешавад ё намешавад? андозае ки мо мушоҳида мекунем, ҳамин сӯистифодаҳо аз тариқи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ бештар шуда истодааст. ҳуҷумҳои киберӣ шуда истодааст, маҳсушӯи тариқи интернет шуда истодааст. ҳамин зиндагии баъзе ҷанбаҳои бисёр ҳам аҷоиб дорад. масалан бо пешрафти ҷомеа вақте ки баъзе масъалаҳои мубрам
масъалаҳои актуалӣ дар ҷомеа пайдо мешавад, барои ҳалли онҳо давлат ҳамеша талош менамояд. яъне ки тавре ки шумо низ иброз намудед, замоне буд ки масалан дар кишвар баъзе корҳо, баъзе рафторҳо аз ҷониби баъзе ашхоси алоҳида ва ин ки доираҳои махсус ва ин ки баъзе ҳизбҳое ки амал менамуданд, корҳо ва амалҳое сурат мегирифт ки онҳо бевосита ба ҳаёти осоиштаи мардум халали бисёр ҷиддӣ ворид менамуда. ки давлат вазифадор аст ки ҳамаи ин муносибатҳо ва ҳамаи ин проблемаҳое ки ба инсонҳо масалан халал эҷод мекунад, ин масъалаҳоро ба танзим дарорад. ва мо хушбахтона бо талоши мақомотҳои давлатӣ бисёр масъалаҳои ҳалталаби ҷомеаи худро ба танзим даровардем. Валекин имрӯз мутаассифона проблемаҳо, масалан таҳдидҳо ба мақомотҳои давлатӣ ё ки бисёр масъалаҳои масалан тариқи иттилооти муосир, масалан баъзе паҳн намудани ахборҳои бисёр ғаразнок аз ҷониби баъзе ҳизбҳои мухолифе ки берун аз кишвар фаъолият мекунанд ва ин ки аз ҷониби ашхоси алоҳида ки беибо бешармона нисбат ба мансабдорони давлатӣ, нисбат ба шахсиятҳои шинохтаи кишвар ҳама гуна таҳқиру масалан бале ҳама таҳқирро раво мебинанд ва бешармона ин амалҳоро иҷро мекунанд. ва имрӯз зарур аст ки ба ҳамин усулҳои муосире ки онҳо истифода мебаранд дар ҳамин фаъолиятҳои худ, мо бо роҳҳои муосир با آنها جواب گفته توانیم. یعنی که با یراق معاصر آنها ما باید یراق معاصر داشته باشیم تا که جواب مناسب گفته توانیم. و این وظیفه بسیار هم مقدسی همان مقامات های دولتی هست که در ساحه تکنیک تکنولوژی و در مسئله اطلاعات آنها مسئولیت دارند و آنها باید که بهر دریافتی مبارزه با همین تهاجم‌ها جواب‌های مناسب گفته توانند. تصور کنید که پیشرفته‌ترین کشورهای دنیا، مثلا کشورهایی که از لحاظ تکنولوژی و فناوری خیلی هم رشد نمودند، آنها برای امنیت جامعه خود همین راه‌ها را استفاده می‌برند. مثلا در مثال جمهوری مردمی خیتای که در مسئله امنیت اطلاعاتی پیوسته تدبیرهای مهم و ضروری می‌اندیشد تا اینکه از همین تهاجم‌ها و هجوم‌های اطلاعاتی مردم خود را ایمن نگاه دارد. و امروز متأسفانه ما باید اعتراف نماییم و اقرار شویم که همین گونه تهاجم‌ها سال به سال با کشور ما، با تاجیکستان ما در حال افزایش است و مطابق با معلومات‌های دسترس شده سامانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی، صفحه‌های مخصوصی که در شبکه‌های اجتماعی تأسیس می‌دهند، شماره آنها در حال افزایش است و آنها پوشیده نیست که از جانب دایره‌های مخصوص، از جانب کشورهای مخصوص حتی مبلغ‌گذاری می‌شوند. تصور کنید که مثلا یک حزب قدرتمند سیاسی تأسیس دادن یک سامانه و یک صفحه اجتماعی را امروز حتی مشکلی پیش می‌آید، مشکلی مالی، مشکلی مالیوی پیش می‌آید. لیکن کدام نهادهایی هستند که به همین آنها را از این لحاظ دستگیری می‌کنند و آنها چون این اخبارات را از کجا دسترسی به آنها پیدا می‌کنند؟ اینکه شخصان مخصوصی هستند که پورا به همین فعالیت‌ها بند هستند. آنها فقط به همین مسئله‌ها بند هستند و البته آنها برای خود یک با آنها یک معاش نیز مقرر کرده می شود برای این فعالیت‌هایشان. از این خاطر ضرور است که در این مسئله خودی همین مقامات و وکالت‌دار ساحه اطلاعات باید بهر دریافت راه‌های بهترین مقاومت با همین گونه تهاجم‌های اطلاعاتی
باید که مجهز باشد. بعد استاد هستن نفرایی که هوسکورن، مثلا با نوع بلوگر aynı فعالیت کرده هستند، خودشون بلوگر میگن. اکثریت همین فعالیت رفتار اونها غیر اخلاقی است. مثلا تحقیقاتی که من اخیر انجام دادم در مسئله طلبندگی بلوگران، مثلا من حدوداً 18 کانال پیدا کردم که کمی اونها 4,500 هزار подписчик یا اونچه دارد بیشترش از 500 هزار میگذارد. متاسفانه چنین نفران در جامعه ما خیلی زیاد هستند. از هم بلوگرانی که آنها نمیدونم به خاطر شاید منفعت‌های شخصی خود باشد یا اینکه با سپارش کسی این عمل‌ها رو اجرا میکنند، با بعضی مثلا با بعضی کارهای مشغول هستند که آنها مناسب به ملت ما نیستند. مثلا ملت ما را ضعیف، ناتوان، طلبنده انعکاس میکنند، حالان که ملت تاجیک در یگان دور زمان عملهایی که به شأن ملت زیبنده نیست و با منتالیته ما حتی مناسب نیست، این عملها رو در طول تاریخ حتی اجرا نمیکرد. ولی که امروز ببینید که مثلا از جانب بعضی بلوگرها مثلا نفرانی را همچون کم بضاعت، ناتوان، ضعیف، بیمار نشان میدهند، گویا که آنها از یگان امتیاز دولتی برخوردار نیستند. حالان که امروز سطح و صفت زندگی مردم تاجیکستان مرحله به مرحله خیلی هم رشد نموده است و ما کم بضاعتی را به شدت در کشور کاهش دادیم و سطح نیکواملی مردم تاجیکستان سال از سال بهتر و خوبتر میگردد و تمام مقامات‌های مسئول دولتی امروز تلاش می‌ورزند که در بهداشت زندگی مردم مساعدت نمایند. چی باید کردن؟ مثلا رفتار امروز چی باید کرد؟ و این رفتار که از جانب بعضی بلوگران صورت میگیرد، من فکر میکنم که آنها را ما باید در چارچوبه قانونگذاری کشور باید که با تنظیم دراریم و با پیدا شدن چنین عملها، چنین مناسبت‌ها در جامعه باید قانون‌های قبول شوند که فعالیت همین بلوگرها را با تنظیم درارند و برای اون نفرانی که مثلا در پس دادن شأن و اعتبار ملت چنین کارهای ناشایسته را عملی می‌سازند، قانونگذاری باید مجازات مقرر کند. حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در همین سمت اینترنت چی کارها رو انجام داده است؟ حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در مسئله فرهنگ استفاده اینترنت امروز بسیار کارهای را انجام می‌دهد. مثلا تمام ساختارهای حزبی ما صفحه اجتماعی خود را در فیسبوک و دیگر شبکه‌های اجتماعی دارند. پیوسته از فعالیت خود آنها معلومات‌ها نشر می‌کنند و آن اقدام‌هایی را که از جانب آنها صورت می‌گیرد انعکاس می‌سازند و در همکاری با مقامات‌های وکالتدار دولتی، خصوصاً رابطه با مکتب‌ها در یک سطح و صفت در کاری به راه مانده شده است و پیوسته میان جوانان ما کوشش میکنیم که تبلیغات وطندوستی را بیشتر تبلیغ و تشویق نماییم و پوشیدن است که مثلا اگر جوانان ما در روحیه وطندوستی تربیت نماییم، بسیار پرابلم ها خود از خود از بین خواهد رفت. تصور کنید که ملتی که معنویاتی بلند دارد، فرهنگی بلند دارد و از این ارزش های خود خوب استفاده می نماید، بیشک با چنین عملها، چنین رخ دادن چنین عملها در جامعه بسیار کم اتفاق می افتد. بسیار پرابلم های روزمره از قبیل خرافات، جهالت، تعصب این از بین می رود یا که شدت آن در جامعه بسیار کاهش می یابد و ملت آگاه، ملت پیشرفته، ملت متمدن هیچگاه به چنین عملها میل نخواهد کرد. وقتی که دانش سیاسی جوانان، مردم عادی
паст бошад, дониши динишон, дини мазҳабишон паст бошад, дониши фарҳангишон паст бошад, ҳатто масалан хеле ҳамон блогеро ки дар ҳамон шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол ҳастанд, дар ютуб фаъол ҳастанд, дониши мазҳабӣ, дониши фарҳангӣ, дониши сиёсишон паст аст. мо бояд имрӯз дарк намоем ки таваҷҷӯҳи мардум имрӯз назар ба воситаҳои ахбори онае ки масалан матбуот, газета, радио, телевизион бештар коҳиш ёфтааст ва таваҷҷӯҳи мардум имрӯз бештар ба интернет ва сомонаҳои интернетӣ ҳаст. ҳамчунин мо бояд дарк кунем ва бештар фаъолиятҳоамона вусъат бахшем дар интернет. тасаввур кунед ки масалан дар солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ соли 1994 дар Тоҷикистон интихоботи президент ва соли 1995 интихоботи парлумонӣ доир гардид ва баъдтар соли 2000 интихоботи парлумонӣ. яъне ки ҳар 5 сола дар кишвари мо интихоботҳо баргузор мешавад, интихоботҳои маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон. ва тафовут масалан аз як интихобот ва интихоботи дигар хело фарқият калон аст ва ин ҳам вобаста ба рушди инкишофи ҷомеа. масалан агар солҳои 2000, 2005 интихоботи соли 2010 ҳизбҳои сиёсӣ, хусусан ҳизби халқи демократии Тоҷикистон аз усули хона ба хона, кӯча ба кӯча истифода мекард, аллакай дар интихоботҳои минбаъда, масалан дар интихоботи соли 2020 аллакай ин методҳо ба кор намерафт. ҳоҷат нест ки мо масалан хона ба хона, кӯча ба кӯча, оне ки мардумро дар як аудитория ҷамъ карда ба онҳо барномаи пеш аз интихоботи ҳизба таблиғ карда корҳои фармондеҳӣ барем. таблиғот имрӯз пурра дар интернет аст ва таблиғотро бояд ки вобаста ба худи ҳамин замони муосир мо тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ, сомонаҳо бояд ки роҳандозӣ кунем. яъне ки масалан агар дар солҳои қабл як ҳиссаи, як фоизи бисёр ками мардум дастрасӣ ба интернет дошт, имрӯз қариб бештар аз 85% аҳолии Тоҷикистон дастрасӣ ба интернет дорад. аммо бояд ба замона худро мутобиқ созем. ҳамон барномаҳои ҳизбӣ, таблиғоти ҳизб бояд ки тавассути он шабакаҳои иҷтимоӣ, сайтҳои интернетӣ сурат гирад. ва имрӯз масалан ҳоҷат нест ки мо дар як толор, дар як аудитория мардумро сарҷам кунем, онҳо суҳбат кунем, барномаи худро муаррифӣ созем. дар як худи ҳама аудитория ютуб бешавад 10. бале, ва 15000 ҳарчи бештар тариқи масалан ютуб, тариқи дигар сомонаҳо метавонем ки фарогирӣ бештар бошад. яъне ки барномаи ҳизбро вақте ки муаррифӣ месозем, фарогирӣ ҳарчи бештар ва ин албатта тақозои ҷомеа аст. аз ин хотир ман фикр мекунам ки яъне ки вобаста ба инкишофи ҷомеа мо худро мутобиқ созем. аз ин хотир агар мо ҳарчанд имрӯз талош намоем ки масалан сифати барномаҳо дар телевизион беҳтар шавад, yoki сифати барномаҳо дар радио, сифати маводҳо дар матбуот бештар шаваду мардум бо таваҷҷӯҳ дошта бошад, аз он беҳтар аст ки масалан мо фаъолиятро дар сомонаҳо, дар сайтҳои интернетӣ бештар баромонем. барои ин мутахассисони баландсавию варзида бояд ки омода намуд ки мо дар ин роҳ низ бояд ки дар ин роҳ низ тавонем ки муваффақ бошем. مثلا ما اگر نفر امروز تنقید کنیم، تنقید نمویم، از طرف مقابل ادعا میشه که ما او رو تحقیر کردیم. یک نفر اگر او رو تحقیر کنه، ما بگیم که ما رو تحقیر کردیم، ادعا از اون طرف میشه که ما شما رو تحقیر کردیم. فرق نگذاشتن بین تنقید و تحقیر امروز از نظر شما چرا مثلا بین این دو اصطلاح فرق گذاشتن نمیشود؟ فکر میکنم که تفاوت بین تنقید و تحقیر خیلی فرق کننده است. تنقید یک شعار بسیار معمولی بود در زمان شوروی که تنقید میوه کمونیسم. البته تنقید با مورد و با اساس با فکت با دلیل این البته یک چیزی بسیار ضروری و یک عامل پیشرفت نیز هست. مثلا ما باید تنقید واقعی رو
مثل اون که مثلا خود رو در آینه میبینیم همین گونه قبول سازیم. ولیکن امروز متاسفانه بعضی هست مثلا مذهبداران، بعضی شخصیت هایی که مثلا تنقید واقعی رو نیز آنها تحقیر قبول میکنن و یا که مثلا هست نفرانی که همین معیار تنقید رو به حد افراد میرسونن، تنقید رو به تحقیر میبرن. مثلا ساحه رو که یکون مقاماتی رو درباره‌اش یکون مواد انتشار میسازن، حتما به عزت نفس راهبر همون نهاد یا همون کارخانه همون تشکیلات میرسن، به شخصیت او حتی این به تحقیر برده میرسن. از این خاطر امروز برای نفری که مثلا روزنامه‌نگار است و که دیگر مسئولیتی دارد و یکان مقاماتی رو درباره‌اش مثلا اندیشه چی در سخنرانیش و چی در یکان مواد اینترنتی و که یکان مواد مطبوعاتی چیزی گفتنی میشه وقتی با فکت و دلیل اگر تنقید کردنی باشد با فکت و دلیل با دلیل‌های با اعتماد باید ثابت سازد که واقعا هم در همون ساحه چگونه کمبودی‌ها است و راه اصلاح او را نیز باید پیشنهاد سازد که مثلا راهی همین گونه مشکلات ها، همین گونه کمبودی‌ها در همین مقامات، در همین نهاد که در همین مؤسسه وجود دارند و راهی رهایی آن را نیز باید که انعکاس کردن تواند پیشنهاد سازد که مثلا راه رهایی از همین مشکلات، از همین کمبودی‌ها کدام است. دو اصطلاح دیگر هست استفاده می‌شود، وطن‌دوستی است، وطن‌پرستی. تفاوت بین هر دو چی است؟ بیشتر اصطلاح وطن پرستی فکر میکنم که قابل اونقدر قبول نیست، چون که وطن رو ما دوست میدونیم و اصطلاح وطن دوستی اگر استفاده شود این فکر میکنم و این اندیشه چند زویان هم هست. ما در بسیار مسئله از پتانسیلی یعنی از نیروی ذهنی زیویان خود باید استفاده ثمرانه برده توانیم و در همه پرابلم هایی که روزمره هستند آنها برای پیشرفت جامعه مانع ایجاد میکنند، از پتانسیل زیویان استفاده ثمرانه بردن به منفعت کار خواهد بود. ما مثلا امروز در سامانه‌های اجتماعی، در شبکه‌های اجتماعی، در سامانه‌های اینترنتی دسترس است اندیشه بسیار زیویان و در کم زیویانی هستند که مثلا اندیشه خود را در سامانه‌هایی که در اینترنت بیان می‌سازند. متأسفانه ما مثلا یک نیروی خیلی بزرگ زیویان در کشور داریم، ولی از این نیروی بزرگ، از این نیروی قدرتمند یک کمی آنها همیشه ابراز اندیشه میکنند که اندیشه هاشون به مردم دسترس است. سبب در چیه؟ سببی عمودان آمدنشون است یا اینکه ترسشون است؟ چی باشه؟ شاید قسمتی از زیویان نمیخواهند که طریق بیان نمودن اندیشه خود آنها فکر میکنند که فعال بودن در سامانه‌های اجتماعی و که فعال بودن در واسطه‌های اخبار عامه و دیگر معنی فهمیده می شود. یعنی که آنها میخوان که ایمیج سیاسی خود رو بلند بردارند و که خود رو رکلام سازند. شاید یکی از سبب‌هایش این باشد. ایده دیگر در بسیار مسائل مهم جامعه بی‌طرف هستند. اینجا ما مشاهده میکنیم که بسیار نفرانی هستند که در بسیار مسائل جامعه همیشه بی‌طرفی رو اختیار نمودند. شما در این شبکه‌های اجتماعی فعال هستید، مخصوصا در فیسبوک. همین شما مردم فیسبوک رو با اصطلاح فرهنگ استفاده اون رو چگونه ارزیابی میکنید؟ ما باید اقرار شویم که فرهنگ استفاده اینترنت، فرهنگ استفاده در شبکه‌های اجتماعی ما امروز جوگوی و طلباتی روز نیست. بسیاری ها مثلا وقتی در یک شبکه اجتماعی صفحه خود را می‌گشایند، آنها بیشتر خواننده هستند
онҳо бештар шунаванда ҳастанд, на ин ки ҳамчун шахси чӣ мегӯянд фаъол дар ҳамон сомонаи худ. Аз масалан дар як сомонаи иҷтимоӣ вақте саҳифа мекушоӣ, дӯстони нав пайдо мекунӣ, масалан аз шумораи дӯстонам агар бештар аз 1000 нафар бошад, аз ҳамин мумкин 5-10% он фаъол бошанд ва маводҳоеро дар саҳифаи худ интишор намоянд, ки онҳо бисёр ҷолибу хонданӣ ва ин ки шахсро мутаваҷҷеҳ карда тавонад. Валекин хеле нафароне ҳастанд, масалан маводҳоеро пахш месозанд, дар саҳифа мегузоранд, ки онҳо ягон аҳамияту ягон арзише надоранд. Аз ин хотир бояд фикр мекунам, ки мо гарчанде ки имрӯз теъдоди масалан нафароне ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ фаъол мешаванду дастрасӣ пайдо мекунанд, ки саҳифаи худро мекушоянд, аксарияти онҳо, бештари мардуми аҳли фейсбук, мардуми фейсбук ба истилоҳ мардуми фейсбук талабот ҷойгоҳ нестанд. ҳамин сифати миллат аз шабакаи иҷтимоӣ низ маълум кардан мумкин аст. яъне ки сатҳи дониш, потенсиали зеҳнии мардумро аз саҳифаҳои иҷтимоӣ бисёр хуб муайян кардан мумкин аст. тасаввур кунед, ҳатто ҳамон ҷаҳолату таассубу хурофот низ дар фейсбук хеле ҳам зиёд аст. мо имрӯз мубориза мебарем масалан бар зидди хурофот, ҷаҳолат, таассуб ва роҳҳои мубориза хеле зиёд астанд. масалан як роҳи мубориза ин баланд бардоштани маънавиёти мардум. масалан чаро масалан як китоби арзишманд тариқи сомонаҳои иҷтимоӣ тарғиб нашавад? чаро масалан китобҳои бисёр арзишманди нависандаи забардасте чун Сотимул Озода порча дар сомонаҳои иҷтимоӣ мавриди тарғиб истифода бурда нашавад? ман чанд муддат қабл масалан як зиёии тоҷик ки дар мақомотҳои бисёр масъули бонуфузи давлатӣ низ фаъолият намудааст, хондам нафареро, як занеро он қадар тарғиб намудааст, ки он зан ҳатто маълумоти ҳатто мактаби миёнаро надорад. валекин он қадар тарғиб намудааст, ҳатто аз ӯ вангаи тоҷик сохтааст. ва баъди мутоилаи ҳамин мавод дар фейсбук ростият ман ба андеша фурӯ рафтам, ки масалан ин амалро агар масалан як нафари таҳсил надида ва ё ки як нафаре ки музофотӣ агар тарғиб мекард, ҷои гила набуд. валекин як нафаре ин корро анҷом дод, ки ӯ дорои чанд маълумоти олӣ аст, ҳатто дар мақомотҳои ҷиддӣ давлатӣ фаъолият намудааст. баъди муддате ман масалан бо ҳамон нафар вохӯрдам ва ҳамин саволро ба ӯ гузоштам, ки чаро шумо ба ҳамин корро анҷом додед, ҳамин амалро анҷом додед? ва ӯ беибо иқрор шуд, ки ин амалро ӯ ба хотири дарёфти маблағ анҷом додааст. яъне ки ва як сухани хеле ҳам ҷолиб низ гуфт, ки масалан ман пешниҳод мекунам ҳамин маводро масалан дар фейсбук ҳар кас ба қадри донишу фаҳмиши худ ин чизро қабул мекунад. масалан нафароне ҳастанд, ки барои фол дидан ё ки барои ҳалли мушкилоти иҷтимоию равонии худ муроҷиат мекунанд назди ҳамон нафар, валекин нафаре ки масалан донишу маънавиёт, масалан шумо барои чи ҳамин чизро қабул накардед? ба он хотир, ки масалан фаҳмиши шумо, зеҳнияти шумо ҳамин чизро қабул накард. ва ин бисёр барои ман ҷавоби бисёр мақбул ҳам афтод, бисёр ҷавоби хуб ҳам буд, ки масалан ҳар кас вобаста ба сатҳи фаҳмишу идроки худ масъалаеро қабул мекунад, ва ин ки масъалаеро инкор месозад. шумо масалан мавриди ҳамла қарор гирифтед ё на? ин чиз шудааст. хусусан
барои он нафароне ки имрӯз дар мақомотҳои давлатӣ ёки ниҳодҳои масъули ҷомеаи шаҳрвандӣ фаъолият мекунанд, хусусан дар ҳизби сиёсӣ фаъолият мекунанд, мавриди таҳқир, мавриди таъқиб ёки дашном ҳатман. шумо пушаймон нашед вақте ки масалан шуморо таъқиб карданд, дашном карданд? баъзе нафаре ҳастанд ки масалан ягон дашном таъқибш мекунанд, дарҳол тарк мекунанд, мегӯянд меравад. Не, ҳамон нафароне ки масалан маро дашном доданд тариқи мессенҷер, нафароне буданд ки бо номи муставор буданд, нафароне буданд ки масалан шахсияти худро пинҳон дошта буданд. бале шахсиятҳои тарсуда. Агар масалан лекин ман ҳам ба онҳо ҷавоб надодам, зеро ба ҳар курдил ва ки ба ҳар як гумроҳ ҷавоб додан ин вақти қимати худро куштан аст. Масалан ман бисёр хуб қабул мекунам он нафаре ки бо ман дар ягон масъала рӯйрост баҳс меорояд ва тавре ки мегӯянд сухани бисёр пурҳикмати шайх Муҳсиниддин Саъдӣ Широзӣ аст ки давлат бе сиёсат, мол бе тиҷорат ва илм бе баҳс намешавад. Бисёр хуб аст ки масалан бархурди андеша бошад. бигзор ки масалан ҷомеаи мо ҷомеаи демократӣ аст ва гуногунандишии сиёсӣ ин яке аз принсипҳои ҷомеаи демократӣ аст. Масалан дар натиҷаи баҳс як фикри тозае эҷод мешавад, як андешаи хубе ба миён меояд. Бале бигзор ҳамин гуна баҳсҳо дар чӣ тариқи сомонаи иҷтимоӣ бошад ё баҳсҳои рӯбарӯ бошад ва ҳамин чизо бисёр хуб қабул дорам. Масалан чанд сол муқаддам вақте ман дар парлумон ба ҳайси вакил фаъолият менамудам, ба як чорабинӣ ногаҳонӣ даъват шудам. 1 соат қабл аз чорабинӣ даъват шудам ва мавзӯи ватандӯстӣ буд. ва ин мавзӯъ барои ман бегона набуд ва дар ҳамин суҳбат ман чун навбати суханро ба ман доданд, ман дар масъалаҳои ватандӯстӣ ибрози андеша намудам ки миллати тоҷик аз қадим миллати ватандӯст буд ва аз шоҳномаи безаволи фирдавсӣ ёдовар шудам ки масалан андешаҳои ватандӯстона ҳатто дар осори гузаштагони мо бисёр хуб гуфта шудааст ва ватандӯстӣ имрӯз як омили пешрафт бояд бошад. Масалан агар сабаби пешравии яке аз кишварҳои мутараққии ҷаҳон Амрикоро мо агар таваҷҷӯҳ намоем, омилҳои пешрафти Амрико хеле зиёд ҳастанд, валекин муҳимтарин омиле ки Амрикоро ба қудрати ҷаҳонӣ ва ба гегемони ҷаҳонӣ табдил дод, ин ҳисси ватандӯстии шаҳрвандони Амрико аст. онҳо ватани худро самимона дӯст медоранд ва дар ҳама ҳолат омода ҳастанд ки аз ватани худ ҳимоят кунанд. ва чунин эҳсосотро мо дар бисёр миллатҳои дунё бар алон мушоҳида мекунем. масалан мардуми Чин ватани худро дӯст медорад, мардумони Аврупо ватани худро дӯст медорад, валекин имрӯз онҳо дар масъалаҳои ватандӯстӣ бештар таблиғот намекунанд, зеро аллакай онҳо ин арзиш ба моҳияти асли ин арзиш онҳо сарфаҳм рафтаанд. аллакай ҳатто тифли хурдсоли онҳо ин эҳсосотро дорад ва имрӯз мо ба таблиғоти ватандӯстӣ воқеан ҳам ниёз дорем, чун миллати тоҷики аз ирсияти худ эҳсоси ватандӯстӣ дорад. новобаста ба ҳамин мо ба таблиғоти ватандӯстӣ бисёр ниёз дорем ва барномаҳои давлатӣ қабул мешаванд, дигар тадбирҳо андешида мешаванд. ва дар ҳамон нишаст вақте ман андешаҳои худро вобаста ба эҳсоси худшиносии ватандӯстӣ иброз намудам, нафаре аз амҷо ба ман дарафтод ки парлумони кишвари мо ягон нафар вакили ватандӯст надорад. ба мисли Жириновскийро мисол овард ки аз манфиатҳои миллии Россия инқадар ҳимоя мекунад, валекин мо ягон вакиле надорем ки манфиатҳои миллии Тоҷикистонро дар парлумон арзёбӣ мекунад. фалон бисмадон гуфта бисёр иддао намуд ва ман ҳам дар ҷавоби ӯ посух додам ки ҳама чӣ меъёру андозаи худро дорад, аз он ҷумла ватандӯстиам. ва агар ватандӯстиам агар аз меъёр мо гузаронем, аллакай ба шовинизм ва миллатгароӣ бурда мерасонад. валекин баъди ин баҳс низ мо با اون دوست و اون برادر خود بسیار مناسبت دوستی و خوبی برادرانه داریم
дар фарҷом пешниҳодоти шумо ҳиммати ҳар кас мегӯянд ба қадри дониши ӯст. яъне ки ҳар нафаре ки масалан фикр мекунам ки дар ҷомеаи имрӯза нафари огоҳ аст. масалан дар сомонаи иҷтимоӣ вақте ки шахс саҳифа мекушояд ва ки ибрози андеша мекунад, қабл аз ҳама бояд ақаллан аз забони модарии худ огаҳии комил дошта бошад. нафароне ки масалан матн менависанд дар саҳифаҳои шахсии худ оддитарин меъёрҳои забони давлатиро риоя намекунанд. аз қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ бебаҳраанд. вақте ки мо масалан таи 11 сол дар мактаб таҳсил мекунему аз оддитарин масалан нормаҳои забони миллии худ бебаҳра ҳастем, қоидаҳои имлои забони тоҷикиро намедонем ва ҳатто баъзе истилоҳҳо баъзе воҷаҳоро куллан хато менависем. он ки бо забони лаҳҷавӣ бо забони кӯчаҳу бозор дар сомонаи иҷтимоӣ менависему суҳбат меороем, ин бисёр дарднок аст. ин ҳатто гуфтан мумкин аст ки фоҷиаам ҳаст. аз ин хотир нафаре ки аз ин арзишҳо бебаҳра аст бояд ки дар таваҷҷӯҳ набошад, яъне ки дар сомонаи иҷтимоӣ агар аз худ дарак надиҳад беҳтар аст. зеро нафаре ки ақлу донишу заковат надорад, ба ғайр аз худро масалан шарманда кардан дигар ҳосиле ба бор намеорад. ва ин масъала бояд ки ҳар шаҳрванди огоҳ, ҳар нафаре ки худро мешиносад, бояд ки ҳамин гуна муносибат кунад. табрикоти охири шумо ба муносибати 31 солгирди истиқлолият. бо истифода аз фурсат мехоҳам ҳамватанони азизро ба ин санаи бисёр ҳам арзанда табрику таҳният гӯям. ин истиқлолият воқеан ҳам бисёр арзишмандтарин ҷашн аст барои ҳар нафаре ки агар заррае дар ниҳоди худ, дар дили худ, дар қалби худ меҳру муҳаббате ба ин сарзамин, ба ин ватан дошта бошад. аслан барои он нафароне ки аз ҳамин арзиш, аз ҳамин муқаддасот, яъне аз эҳсоси ватандӯстӣ бебаҳраанд, ин ҷашн низ ягон арзише надорад. ва фикр мекунам барои бештар, барои аксарияти аҳолӣ ин ҷашн бисёр азизу муқаддас аст ва зиёии бисёр ҳам равшанфикри тоҷик устод Аблои Раҳнамо дар як суҳбат хело хуб ва ба маврид таъкид намуда буданд ки мо бояд истиқлолиятро аз ҷашни кӯчаву хиёбон ба хонаи худ интиқол диҳем. масалан як ширинӣ ва ин ки як хӯроки беҳтаринеро омода созем ва дар хона дастурхони идона гузорем ва ба фарзандони худ гӯем ки имрӯз зодрӯзи Тоҷикистон аст, яъне ки рӯзи истиқлолият аст. ва ин таъсири бисёр хуб ва хотирмон мегузорад дар зеҳну шуури фарзандон, дар зеҳну шуури ҳамон аҳли хонадон. аз ин хотир ба ин масъала мо бояд ки таваҷҷӯҳ дошта бошем ва баъдин васила мо метавонем ки арзиши истиқлолро дар ниҳоди мардум ҷой диҳем ва барои пешрафти ватани худ ҳар куҷое ки бошем масъулияте ба зимма дошта бошем. барои шуморо муборак бошад, барои тамоми мардумам муборак бошад.